дар кооперативи истеҳсолӣ партов дар деҳоти тугарак дар ноҳияи восеъ нимаи дуюми моҳи июн деҳқонон машғули ҷамъоварии ҳосили пиёз мебошанд. дар самти истифодаи самараноки замин ва ба даст овардани ин гуна ҳосили пиёз роҳбари хоҷагӣ Расули Ёрматов бо таҷрибаи зиёда аз 30 солаи деҳқонӣ ва аз тавсияҳои мутахассисон истифода кардааст. ҳосилноки пиёз 350 центнери ҳосил дод. баъди ғунучини пиёз ҳатман кишти ҷувори мака баъд бодиринги тирамоҳӣ мегзаронем. ниятҳо хубай. пахта коридем 1 гектар, ҷувори мака коридем, ҷувори дон бо бодиринг карам дар нақша аста ки бояд корем барои дастархони халқ. дар ин кооперативи истеҳсолӣ дар қатори пиёз ҳамзамон дигар сабзавотҳо картошка ва сабзӣ вақти ҷамъоварияш мебошад. коркарди саривақтии замин имкон додааст ки ин маҳсулотҳо ҳам хуб инкишоф ёбанд. сабзӣ дар ин замин кишти зери плёнка буда моҳи феврал кишт карда шудааст. моҳи июн дар минтақаи Кӯлоб нахустин шуда ин маҳсулоти табииро Расул ба бозор мебарорад. агар меҳнати нағз кунӣ баракат ба чашм дидестем ки чӣ хел нағз пиёзи нағз ҳосили хай дилхоҳ қабаландам набоша созай нақш дар бозор нағзай. сол чӣ хел омад? сол камтар хохсол омад. ба ҳар ҳол хай меҳнат кардем ҳосили дилхоҳ гирифтем. дар заминҳое ки маҳсулот ҷамъоварӣ карда шуданд мисли ин замин хоҷагидорон кишти такрориро гузаронида бо боварӣ мегӯянд ки аз кишти такрории замин ҳам ҳосили хуб ба даст меоранд. гузориши хоҷа Назрив, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восеъ барои барномаи иттилоотии Навид.